салому алейкум дӯстон, бародарон, навасҳо, ҳавасҳо, наверако, аверако, худо нигаҳбонтун бошад. Хоб, як наворе дидам. Хоб, ои ҳозир ҳама дар тараддуди хоб таъин кардани блогери сол. Блогери сол. Хоб, наворо дидам. Яке навор бародар COVID-19 Муҳаммадҷон, яке навори Дусмурод, ҳоҷи Дусмурод, худо нигаҳбоншон шава. ду навор тамошо кардам ва ё вай кардан ки имсол тариқи хоб сайтҳои интернетӣ овозӣ тариқи чиш мегӯянд интернет, яъне ки овозӣ тариқи интернет мешава. Шумо мисол овоз сиен бобо ҳамин наметуни гап зада, мегӯям ки рост мегӯ охир хеле гапа хеле даистам мамашу ҷазирка истам, лекин зато гап мезанам да. хоб, яке бародар COVID-19 мана ин Муҳаммадҷон ҳамноми ма, яке хоб Дусмуродҷони қанди бобош. хоб, чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ман ин Муҳаммадҷона COVID-19 мешиносам. Дар клуб сафари корида будем, дар чӣ будем, бо ассотсиатсияи блогерида рафтам, бо камтар суҳбат кардам. иншоалло ба амри худо ҳамин 10 минут суҳбат кунам, медонам ки ки кияй аз рӯи таҷрибаи рӯзгор, аз рӯи таҷрибаи мӯи сафед. Як кори дига ай хиёлам набурояд ки ҳамон нафаре ки шумо дашнома ҳақорат мекунед, ягон изменение мебинед ама ягон изменение мебинед. бо чӣ қадар бо ҳамин баландтар бо видео кестам. бас кунед дашнома ҳақората. мардум дашнома ҳақората бас кунед. ай ба намедонӣ, шарм намедорӣ. ай ма шарм намекунӣ. ай мӯи сафеди ма шарм намекунӣ. ай офаридгор холиқи якто шарм намекунӣ. ин даста чала нест, нишона диз ине чала он чизҳо да ин даста бас намекунед дашнома ҳақората. бачо, ман ина кор рафтаистам, ман ютуб дав кардам, ман кор рафтаистам, кор мекунам. муҳтоҷ ҳеҷ кар накуна худо мара. контент расво карди, ношугри амртум нашава. ҳақорат накунед ки домангир мешам фардо рӯзи қиёмат. сархаму хиҷолат зада мешавад рӯзи қиёмат. пурсида мешавам ҳар як суханҳои ма. чӣ хабар дар шумо ҳақорат мекунед? шумо агар хитунат дар замино бушакен, ма шери нар ай ютуб намерава, хотиртун ҷамъ. фаҳмиден бастуна. аки биёем як сухани мардакӣ. шумо ай ютуби ма бироед, шумо ай сайти интернети ма бироед. номуҳтарамо, ман шуморо ҳеҷ вақт ҳақорат намекунам. ба аллои пок ман шуморо месупорам. худо шуморо саришта кунад ки чӣ қадар дар шумо ҳақорат мекунед. фаҳмиди охӣ? фикрота менависӣ, мардак оре бинавис. тира ман охи саг бугум, мурғ бугум, чӣ бугум, чӣ бугум охи, чӣ намегум охи. ма дига блогерҳо шуморо саг мегӯянд. охи чӣ ха меҷаке? ман ина тормуз кардам, 10 минут видео мекунам, мерам. ношугритум ин блогери сола мо таъин кунем, қатъи шуморо аз бор дорем. бирен гумшед ай сайти интернети ма намехоҳам. чӣ қадар шумо ҳақорат мекунед? вообще-то дашнома ҳақоратон рӯзи қиёмат дар кор мешавад, барое ки номи амолтон сиёҳ мешавад. биё ношугритум, биё худо бизанатон. чизе менависем бинависен. ба худо месупорам шуморо. хоб бародар, ман ин бародар оиди бародар чӣ гуфтан ҳастам? ман як овоз дорам, ҳамида овоз метавонам. як овоз дорам, овоз метавонам. ва кадоме ки тарафдори ман фикри маро мегирад, хай овозаш бите. беҳтарин инсон ай, беҳтарин одами басавод ай. бача, одами бананг, баномусу баор ай. фаҳмидӣ? як факт биёрам. ҳамин COVID-19 вақте ки мо дар стадиони клуб будем ку, хоб мебиромад шагри номаш чӣ ном дошт, Саъдӣ тори решоткода биромада ҷонон мегуфт, ҳама мардум ҷонон мегуфтанд. мегуфтам ноши ҷонон нагӯ охи. гӯ охи калимаи ҷонон ин калимаи зебои тоҷикӣ хидмонай. як корши ҷонон. ина Дусмуроди бародари мара кам ягон видеош мегӯяд ҷонон шид ҳамин кор ҷонон шид. ои сухана ин ягон чӣ неста, ин ягон вай неста, нисбати ягон кас нест. ин ҷонон ай. ҳамин инсон ку, ҳамин инсон
анами одам сап сир шидам уҷа е гуфт бахло шармда кардина мара охи я лозунги дига гап занен я мардума як чизи дига гап занен я пешравӣ гап занен як вай кина худ ҷоном бигир охи чумо чӣ гапа охи бобора ден ҷоном гуфтестен ҳами марда ку ҳами хел пусти руш тунука ки сап сир шид ҳами хел зиқ шида гуфт ки кори безеб шид гуфт дар тамоми дунё мепартиёнем видеора якм и дуюм вақте ки о маслиҳат кардам ку чӣ мерафтам экскурсия мерафтам блогеро хоб куҷо буд охи сини ҳамус мерафтам ку ба ма хестам гуфтам куҷо шуден куҷо дар шуден рафтен ношугри ҳамус мара фреб карден мара набурден ису карден ба гуфтам ки ҳамуҷо мегӯянд ки тариқи овоздӣ ту нагзашти ҳамун овоздӣ хаям блогеро ҷамъ шуда гуфтам боборо барем ё набарем як қисмиш гуфта бар як қисмиш гуфта набар гуфтам ту чӣ гуфтӣ ту чӣ гуфтӣ боборо чӣ гуфтӣ ман мега гуфтам гӯш ку ҳами боборо ман намешиносам ман ҳичи гуфта наметавонам ҳами бобо биё ақаллан 10 минут қатъи ман суҳбат кунам ман боҳогузориш мекунам ман ҳичи нагуфтам ман на тарафи иси будам на тарафи уси будам як бародари дигарам гуфта як бародари дигар блогеро гуфта ки шумо ягон гапи бо хеле чӣ нагӯм безеб нагӯм гуфта шумо гӯш кун мардак нестен шумо ҳамин боборо дар пешиш як гап мегӯед дар пуштиш як гап мегӯед як бародари дигар хай ки нисбат ҳозир барои ма кайстам барои ӯ видео олим барои блогеро сухан мекунам беҳтарин бачаай босаводай бо илмай парҳезгорай хоб илми дунявирам дора илми ӯ дунёгирам дора анами бародар ояндаи хуб дора табибай тамоми хислатҳои инсондӯстӣ дар ҳами ҳастай шарми ҳами ку ҳами шарми ҳами хато накунам шармиш ранги шарми ҳазрати усмонай ҳами қад донистам гуфтам и бениҳоят бачаи зурай бениҳоят шумо агар бишинед дар суҳбати комментари амирам комментари қабил нависондине ношугирам ту чӣ фоида мегирад комментари қабилтон дар суҳбати и бишинен ку бовар ку ба мефаҳме ки ҳами инсон кияй беҳтарин инсонай ман ҳамагӣ бисёр суҳбат карда нестам дар бораи ютуб гап задам дар бораи исус гап задам ҳами гап мезанад ки мешини мегӯӣ ки гӯш кун ҳами бародара беҳтарин инсонае шумо бирен ку агар як бор дар суҳбати ҳам бишинед телефон сахран мекунед доим мегӯ ки мо дар тамос бошем хати ҳами инсони хубай инсоне ки ягон як дар ҳисси ку гуфтам ку ҳами хуб бачаи башарму баҳаёай ҳами хуб бачаи ҳами ҳамаш қонди зар бовар ку дастгирӣ кинед ман дастгирӣ мекунам дигар блогерам дастгирӣ мекунам не ки инам бо шахсан инам бо дастгирӣ мекунам шумо хотиррасон мекунам ки дар бораи кадом блогере ки шумо мехоҳед охи нехел комментар ден ношугри амртуне худо назанатур бинависен ки дар бораи анами фалони блогер сухан ку ман чени медонистагим сухан мекунам чӣ дашро мекунед ношугри серо ҳамата дӯст медорам рӯзи қиёмат разбори сахт мешава ман чӣ гуфтам шумо ревоса дашно ман ҳақорат кардам ман куни мерам ака ту бирай сайти интернети ман ё ки ягон гапи хуб нависта ҷура шавем